Салом, бинандагони гиромӣ! Нашри навбатии барномаи «Дар мавзӯи рӯзро» аз Телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. Имрӯз мо бо як зумра омӯзгорон ва донишҷӯёни факултети ҳуқуқшиносии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар бораи соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардидани соли 2024 суҳбат мекунем. Тавре аз тавзеҳи фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ бармеояд, мақсад аз эълон кардани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ ин баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, тарғиби арзишҳои демократӣ, мустаҳкам намудани институти ҳуқуқи инсон, муносибати эҳтиромона нисбат ба он ва дигар арзишҳое, ки дар ҷомеаи демократӣ онҳо мавриди ташаккул ва таваҷҷӯҳи вижа қарор доранд. Худи ҳамин муҳимияти эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ дар паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ равшан ва бармаъло аён карда шуданд. Яъне Пешвои миллат муҳимияти масъаларо аллакай изҳор доштанд. Аммо имрӯз, чун мо бо як доираи муайян суҳбат мекунем ва барои ҷомеаи Тоҷикистон ва берун аз он, гап сари он аст, ки пеш аз оне ки мо дар хусуси муҳимият, мубрамият ва дигар паҳлӯҳои ин масъала суҳбат кунем, бояд аудитория донад, бинанда донад, ки худи маърифати ҳуқуқӣ вақте ки мегӯем, зери ин мафҳум чиро фаҳмидан мумкин аст. Ба ҳамин хотир бисёр муҳим аст, ки дар оғози барнома дар ҳамин хусус равшанӣ андозем, яъне барои ҳама равшан бошад, худи ҳамин маърифати ҳуқуқӣ гуфта мо чиро дар назар дорем ва чиро дар маҷмӯъ ифода мекунад ҳамин мафҳум. Марҳамат, ки посух мегӯяд? Баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон аз рӯзҳои нахустини ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ дар меҳвари асосии фаъолияти давлату ҳукумати соҳибистиқлоламон қарор дошт. Махсусан дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, бевосита дар моддаи якуми он, Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун давлати ҳуқуқбунёд ишора шудааст, ки ин албатта далелу гуфтаҳои болост. Ва дар заминаи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз даҳҳо санадҳои меъёри ҳуқуқӣ, қарорҳо, қарорҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, фармонҳои Президент, консепсияҳо ва ғайраҳо амал мекунанд, ки мақсадашон танҳо ва танҳо баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ба ҳисоб меравад. Худ мафҳуми маърифати ҳуқуқӣ ва ё тарбияи ҳуқуқӣ ин пеш аз ҳама раванди мунтазам, муташаккил, мақсаднок ва танзимгаштаи мақомоту муассисаҳои давлатӣ, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ, шахсони мансабдор, шаҳрвандон ва дигар хизматчиёни давлатӣ мебошад, ки ҳадафаш танҳо ва танҳо баланд бардоштани шуъур ва фарҳанги ҳуқуқии аҳолӣ мебошад. Чӣ тавре ки қайд кардем, мафҳуми маърифати ҳуқуқиро пеш аз ҳама ин фаъолият ё ин ки раванди мунтазам аст, яъне давра ба давра дар тӯли ҳаёту фаъолияти инсон сурат мегирад. Ва мунтазамии маърифати ҳуқуқӣ ниҳоят муҳим аст, зеро бо дигаргун шудани муносибатҳои ҷамъиятӣ албатта илми ҷамъиятӣ тағйир меёбад, илми ҷамъиятӣ пеш меравад ва дар ин раванд барномаҳои гуногуни маърифати ҳуқуқӣ, тарбияи ҳуқуқӣ дигаргун мешаванд, ташаккул меёбанд. Албатта, ин мунтазамии маърифати ҳуқуқиро талаб менамояд. Ва дигар ин ки маърифати ҳуқуқӣ фаъолияти муташаккил аст, яъне муташаккилона, тибқи нақша, вобаста ба сину соли ашхосе, ки маърифати ҳуқуқиро мегиранд, вобаста ба вазъи иҷтимоии онҳо, вобаста ба мавқее, ки онҳо доранд. Масалан, маърифати ҳуқуқӣ нисбати категорияи муайяни ашхос, нисбати занон, маърифати ҳуқуқии ҷавонон, маърифати ҳуқуқии маҳбусон ва ғайраҳо бояд фарқ карда шавад. Ва дигар хусусияти маърифати ҳуқуқӣ аз он иборат аст, ки ин пеш аз ҳама фаъолияти танзимгаштааст. Чӣ тавре ки ишора кардем, пеш аз ҳама хусусияти худро, асоснокии худро маърифати ҳуқуқӣ аз Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дарёфт кардааст ва дигар дар ин бобат Консепсияи миллии тарбия, дигар фармонҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, қарорҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, албатта барномаҳои таълим ва тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон амал мекунанд, ки ҳадафашон баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ба ҳисоб меравад. мешавад. Тамоми ниҳодҳои давлативу ҷамъиятӣ, албатта мақомотҳои гуногуни давлативу ҷамъиятӣ, мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, хизматчиёни давлатӣ, шахсони мансабдор, ҳуқуқшиносони касбӣ ва дигар шаҳрвандонро зарур аст, ки дар якҷоягӣ ин равандро пеш баранд, дар якҷоягӣ барои расидан ба ин ҳадаф, яъне камари ҳиммат банданд, то ин ки ба натиҷаи ниҳоии тарбияи ҳуқуқӣ, ки ин ба даст овардан ё ин ки баланд бардоштани шуури ҳуқуқии аҳолӣ мебошанд, бирасанд. Унсурҳои марказӣ, унсури бисёр муҳими маърифати ҳуқуқӣ ин пеш аз ҳама субъект ва объекти маърифати ҳуқуқӣ аст. Имрӯз ба ҳайси субъекти маърифати ҳуқуқӣ кӣ баромад карда метавонад? Албатта, он гурӯҳи ашхосе, ки бевосита маводи ҳуқуқиро, бевосита як, яъне фаҳмондадиҳии ҳуқуқиро ба гурӯҳи дигаре мерасонанд ва ташаббускор ҳастанд. Албатта, ва объектони маърифати ҳуқуқӣ бевосита он гурӯҳи шахсоне баромад карда метавонанд, ки ана ҳамон маърифатро, тарбияро аз субъект бевосита мегиранд. Олимони илми ҳуқуқшиносӣ исбот намуданд, ки чӣ қадаре ки мафкура ва маънавиёти ана ҳамон субъекти маърифати ҳуқуқӣ бой ва ғанӣ бошад, ҳамон қадар таъсиргузор мешавад ба объекти маърифати ҳуқуқӣ. Хуб, хулоса карда мехоҳам иброз намоям, ки дар Ҷумҳурии соҳибистиқлоли Тоҷикистон, албатта, заминаҳо ҷиҳати рушди ана ҳамин маърифати ҳуқуқӣ сол то сол мустаҳкам гардонида шуданд ва махсусан дар соли 2024 дар паёми Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дарҷ гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ бисёр ба маврид аст, зеро мо танҳо дар он вақт ба сатҳи тараққиёти комил расида метавонем, ки агар мардуми мо, мардуми сарбаланди миллати тоҷик, маърифати ғании ҳуқуқӣ дошта бошанд. Маърифати баланди ҳуқуқӣ дошта бошанд. Ба фикри шумо, ҳамин маърифати ҳуқуқӣ, вақте ки як инсон маърифати комили ҳуқуқӣ дорад, дар зиндагии рӯзмарра чӣ кор меояд? Ташаккури зиёд. Гумон мекунам, ки имрӯз рушди тамоми соҳаҳои фаъолияти ҳаётии давлативу ҷамъиятӣ маҳз аз ана ҳамин маҳаки асосияш маърифати ҳуқуқӣ ба ҳисоб меравад. Яъне бебаланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон рушди дилхоҳ соҳаҳо ғайриимкон аст. Ва дар ҳаёти ҳамарӯза мо чӣ тавре ки мушоҳида менамоем, мо ҳамарӯза дар дилхоҳ муносибатҳои ҷамъиятӣ бо ҳуқуқ дар муносибатҳои ҳуқуқӣ қарор дорем ва донистани меъёрҳои ҳуқуқӣ, донистани ана ҳамон асосҳои ҳуқуқ аз ҷониби на танҳо ҳуқуқшиносон, балки дигар мардуми кишвар ин Аъзоёни метавонад ҷомеа. Бале, дигар аъзоёни ҷомеа, ин метавонад барои беҳтар гардонидани сатҳи зиндагии онҳо оварда расонад. Гумон мекунам, чӣ қадаре ки маърифати ҳуқуқии мардум бою ғанӣ бошад, ҳамон қадар, яъне сатҳи зиндагии онҳо беҳтар мегардад, ҳамон қадар сатҳи ҷинояткорӣ кам мешавад, ҳамон қадар мубориза бар зидди албатта, падидаҳои коррупсионӣ бештар дида мешавад ва ин бисёр ба маврид ва самаранок аст. Як мисоли оддӣ: мо ҳамарӯза вомехӯрем. Масалан, бисёри одамо медонанд, ки вақте ки чароғак сурх аст, бояд мо аз роҳрав нагузарем, аммо мегузарем. Ин чӣ аст? Ин надоштани маърифати ҳуқуқӣ аст. Яъне мо медонем ва қонунан рафтори мо нодуруст аст, аммо вақте ки мо маърифати ҳуқуқӣ надорем, ҳисси баланди ҳуқуқшиносӣ надорем, қонундонӣ надорем, ба ҳамин хотир риоя намекунем. Яъне ки дар як маврид метавонем ҳамин мафҳуми маърифати ҳуқуқиро бо фарҳанги ҳуқуқӣ, бо тарбияи ҳуқуқӣ, бо ахлоқи ҳуқуқӣ иваз кунем, чунки ҳама ин ба мо вобастагӣ дорад. Маърифати ҳуқуқӣ дар худ, яъне дигар намуди меъёрҳо, аз он ҷумла маърифати сиёсӣ, маърифати ахлоқӣ, маърифати иҷтимоӣ ва маърифати зебоипарастӣ ва дигар намуди маърифати инсониятро таҷассум мекунад. Ва чӣ тавре ки шумо дар бораи меъёрҳои ахлоқӣ сухан рондед, мо дар ҳуқуқшиносон як ишора мешавад, ки аз ана ҳамон ҳуқуқвайрон, аз меъёрҳои ахлоқӣ ё ки аз ҳуқуқвайронкунӣ то ҷиноят як қадам роҳ аст. Яъне аллакай агар ана ҳамин меъёрҳои оддитарин дар инсоният ташаккул наёбад ва инкишоф нагардад, ин ба ҷиноят оқибат оварда мерасонад. Ва хуб мешуд, ки ана ҳамин заминаҳои маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон боз устувор ҳам шавад. устувор гарданд. Саломат бошед, марҳамат, шумо чӣ гуфтанед? Оид ба масъалаҳои маърифати ҳуқуқӣ, ки бевосита дар паёми Пешвои муаззами миллат санаи 28 декабр ба Маҷлиси Олӣ, махсусан ба мардуми шарифи Тоҷикистон Ироа гардид. Махсус таъкид шуд ҳамин нукта, махсус таъкид шуд. Бале, ҳамин нуқта таъкид шуд. Мехостам каме мукаммалтар намоям. Албатта, маърифати ҳуқуқӣ ин алоқаманд аст ба ахлоқи инсон, чунки ахлоқи инсон, ахлоқи фард ин аз ботини шахс вобастаи калон дорад. Вақте ки шахс қобилияти ахлоқиаш баланд аст, вай дарк карда метавонад, ки дар кадом ҳолат маърифати ҳуқуқии вай идора карда мешавад. Масалан, чизе ки шумо мисол овардед, ҳангоми чароғаки роҳнаморо гузаштан бояд мо донем, ки меъёрҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ дар ин ҷо амал мекунад. Яъне мо дидаву дониста ба муқобили меъёри кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ амал кардем, яъне маърифати ҳуқуқӣ дар ин ҷо вайрон гардида шудааст. Яъне ахлоқи инсон бояд дарк намояд, яъне мо бояд дарк намоем, ки ҳуқуқ чи аст. Яъне тавассути маърифати ахлоқӣ. Ҳуқуқ низоми қоидаҳои ба ҳама ҳатмии рафтор аст, ки давлат муқаррар кардааст. Яъне давлат муайян кард, ки қоидаи ҳаракати роҳро бояд риоя кунем. Пас ин низоми умумӣ барои ҳама аст. Ҳуқуқ аз тарафи давлат муқаррар карда шуд, ин маъноро дорад, ки тамоми ҷомеаи шаҳрвандӣ бояд ӯро идора кунад. Пешвои муаззами миллат ҳам дар ин ҷо гуфтанд, пас дигар қишрҳои ҷомеа низ дар фаъолияти худ ҳамчун истифода бурдани маърифати ҳуқуқӣ, ҳамчун ахлоқи касбӣ, ҳамчун ахлоқи таълимӣ, ҳамчун истифода бурдани фарҳанги, масалан, истифодабарии ҳамун, масалан, тарзу воситаҳои дигар, масалан, самтҳои фаъолияти қишрҳои ҷомеа, ҳамин вобастагӣ дорад аз худи ахлоқи инсон. Агар шахс дарк намояд, ки шуур, тавассути бо шуурона дарк намояд, ки ҳамин кирдори вай бар зидди меъёри ҳуқуқ аст, пас маълум мегардад, ки вай дарк кардааст, ки маърифати ҳуқуқӣ иҷро мегардад. Новобаста аз он ки дар самтҳои гуногуни фаъолият ё ин ки дар соҳаи алоҳидаи ҳуқуқ, соҳаи ҳуқуқи маъмурӣ аст, ҷиноятӣ аст, гражданӣ аст, оилавӣ аст, меҳнатӣ аст ва ғайро казо, маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон пешвои муаззами миллат ба маънои томаш пешниҳод карданд. Яъне дар ҳама сатҳ, яъне ба мардуми шарифи Тоҷикистон муроҷиат намуданд, ки яке аз фарҳанги кӯҳансолори мардуми тоҷик ин тозаву озода будани мардуми тоҷик ва донишманд будани мардуми тоҷик аст ва мо тавонем ба ҷаҳониён исбот намоем, ки фарҳанги тоҷикӣ зебоӣ аст, бо мақсади сохтани ана ҳамун, масалан, кишвари сабз, иқтисоди сабз ва муаррифӣ кардани мардуми донишманд дар арсаи ҷаҳонӣ. Ин аз тафаккур ва зеҳни ахлоқии шуури ҳар як фарди комилҳуқуқи Тоҷикистон бармеояд. Ба ҳамин хотир ман фикр мекунам, ки дар ин ҷо бисёр дуруст қайд кардан Гулафзо, ки мафҳуми худро дорад маърифати ҳуқуқӣ. Албатта, дар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ мафҳуми он мукаммал дарҷ карда шудааст. Шахс аллакай тавассути шуур дарк мекунад, ки маърифати ҳуқуқӣ чист, риояи қонун чист, риояи ҳуқуқ чист, эҳтиром чист. Хеле ки пешвои муаззами миллат эҳтиромро яке аз қишрҳои асосии анамун меъёрҳои маърифат донистанд: эҳтироми падару модар, эҳтироми волидайн, эҳтироми устод, дигар қишрҳои ҷомеа. Ташаккури зиёд. Агар дар маҷмӯъ бигӯем, ки маърифати ҳуқуқӣ риояи хирадмандонаи қонун аст, хато намекунем ва воқеан дуруст мегирад. Ҳусни қонунриоякунии мо, қонундонии мо таҷассум мешавад. Ва дар бораи шуур гап задед. Агар бигӯем, ки шуур механизми ба кор андохтани маърифат аст ва дар ҳамин сурат, дар ҳамин маврид маърифати ҳуқуқӣ аст, барҷо аст ин гап. Ва барои он ки шуури мо ин механизм коркард кунад, фаъол бошад, таҳлил бисёр дар кор аст, дониши амиқ дар кор аст ва ҳамон гуна ки изҳор шуд, субъектҳои фаъол дар кор аст, ки дар ин самт корбарӣ кунанд. Бубинем, як нафар офтобпараст мехӯрад дар кӯча. Албатта ки вақте ки боқимонда ё ки кишнии ҳамон офтобпарастро ба кӯча мепартояд ва ҳусни кӯчаро халалдор мекунад, яъне ифлос мекунад, муҳити экологии моро халалдор мекунад. Як нафари дигар об мехӯрад дар зарфҳои пластикӣ ва баъди хӯрдан, об нӯшидан ин зарфро аз, намедонам, шишаи мошинро, худравро поён мекунад ва дар кӯча мепартояд. Ё ки дар вақте ки ҳангоми дар боғ сайру гашт мекунад, ҳар чизе ки мехӯрад, ҳар чизе ки истифода мебарад. Албатта, ин ба ҳама тааллуқ надорад, аммо дар ҷомеа афроде ҳаст, ки ба ҳамин хато, ба ҳамин иштибоҳи дар риояи қонун, дар иҷро кардан ё ин ки дар донистани маърифати ҳуқуқӣ ба ҳамин хато роҳ медиҳад. Ва вақте ки аз нафаре эрод мегирем, қисмати аксарияти онҳо меранҷанд. Малол мешаванд. Ва он нафаре ки, албатта, тавре ки изҳор шуд, ба ахлоқи инсон вобастагӣ дорад, ахлоқи баланд дорад, аз муҳити хонавода тарбияи баланд гирифтааст, аввал ин ки ба ин кор даст намезанад, ба ин кор роҳ намедиҳад дар рафтори шахсии худ. Ва чун хаёлаш, фикраш ба дигар ҷо банд аст, ба ҳамин хато роҳ медиҳад. Вақте ки аз ӯ эрод мегирӣ, бо дасти адаб ба хатои худ иқрор мешавад ва ислоҳ мекунад ин камбудии худро. Яъне дар маҷмӯъ ҳамин аст маърифати ҳуқуқӣ. Маърифати ҳуқуқӣ дар муносибатҳои ҳамарӯзаи мо дар кор аст, муҳим аст. Маърифати ҳуқуқӣ барои одоби муоширати мо муҳим аст. Маърифати ҳуқуқӣ моро водор мекунад, ки нисбат ба ҳамдигар эҳтироми баландро қоил бошем ва, албатта, бо як рафторҳои намунаӣ, бо як равишҳои махсуси худ, хоси худ дар муносибати ҳамарӯза намунаи ибрати дигарон бошем, то дигарон низ ҳамин гуна муносибатро ба роҳ монанд. Чун вақте ки маърифати ҳуқуқӣ аст, ҷомеа, давлат бо низом рушд мекунад. Акнун мегузарем ба дигар паҳлӯи масъала. Чизе гуфтанед, марҳамат. Фарқ миёни мафҳуми маърифати ҳуқуқӣ ё ин ки фарҳанги ҳуқуқӣ, шуури ҳуқуқӣ, маърифати ахлоқӣ бояд гузошт, яъне ки ин категорияҳо дар ҳуқуқ аз якдигар фарқ доранд. Масалан, маърифати ҳуқуқӣ ё ин ки фарҳанги ҳуқуқӣ ин маҷмӯи фаҳмишҳо, маҷмӯи донишҳо, маҷмӯи дарки эҳсосот, маҷмӯи идеяҳо, назарияҳо, ақидаҳо аст, ки оиди риоя намудани он талаботҳои ҳуқуқ ва меъёри қонунгузорӣ аст. Албатта, шуури ҳуқуқӣ ин маҷмӯи, гӯем ки, дарку ҳиссиёту эҳсосоти ҳуқуқӣ аст, яъне ки чӣ масъулиятҳоро ба мо гузоштагӣ аст талаботҳои меъёрҳои қонун, бояд мо ҳамин чизҳоро дарк кунем, эҳсос кунем ва риоя кунем. Пеш аз оне ки мо, дуруст қайд кардан, маърифати ҳуқуқии худро баланд бардорем, албатта, бояд мо маърифати аввал ахлоқӣ дошта бошем, яъне ки ба ғайр аз, гӯем ки, меъёрҳои ҳуқуқие, ки муносибатҳои ҷамъиятиро танзим мекунад, инчунин дар танзими муносибатҳои ҷамъиятӣ меъёрҳои иҷтимоӣ, аз ҷумла меъёрҳои ахлоқӣ, меъёрҳои динӣ, меъёрҳои кооперативӣ, техникӣ ва эътиқодӣ ва дигар меъёрҳое аст, ки дар муносибатҳои ҷамъиятӣ бисёр фаъоланд. Лекин маърифати ҳуқуқӣ аз ҳама категорияи муҳиме ҳаст, ки яъне ки агар мо маърифати ҳуқуқӣ надошта бошем, оқибатҳои рафтори мо, кирдори мо ба ҷамъият хавфнок аст. Агар мо маърифати ҳуқуқӣ паст дошта бошем, аз маърифати ҳуқуқи мо ҷомеа зарар мебинад, ҳар як фарди ҷомеа зарар мебинад. Барои ҳамин ин категория ҳаст, ки аз ҳамдигар фарқ мекунад. Ва фарҳанги ҳуқуқӣ ё ин ки маърифати ҳуқуқӣ ин як категория ҳаст, ки дар ҳақиқат масъулиятро талаб мекунад. Ӯҳдадор ҳастем, ки мо талаботҳои қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистонро чӣ кор кунем? Риоя, иҷро кунем. Яъне ки иҷроиши, гӯем ки, он талаботҳое, ки дар ҳуқуқ аст, иҷроишаш, чӣ хел ки дар ин ҷо қайд кардан, муҳим аст. Муҳим ба он хотире аст, ки яъне ки ҷомеа зарар намебинад, ҳар як фарди ҷомеа зарар намебинад. А меъёрҳои ахлоқӣ агар мо гирем, вобаста ба меъёрҳои ахлоқиву ҳуқуқӣ агар мо фарқият гузорем, меъёрҳои ахлоқӣ дар, гӯем ки, асарҳои олимон дарҷи худро ёфтааст, меъёрҳои ҳуқуқ бошад, дар санадҳои қонунгузорӣ, яъне ки дарҷи худро ёфтааст. Барои ҳамин, яъне ки ин масъулият аст, як масъулияте аст, ки ҳар як инсон ин масъулиятро бояд риоя намояд, иҷро намояд ва эҳтирому арҷ гузорад. Яъне ки тамоми арзишҳое, ки ба ҳуқуқ алоқамандӣ дорад, ин маърифати ҳуқуқӣ шуда метавонад ва бисёр серҷабҳа ҳам ҳаст. Ҳама паҳлӯи ҳаёти инсониро маърифати ҳуқуқӣ дар бар гирандааст. Агар мо маърифати ҳуқуқӣ надошта бошем, чӣ хеле ки дар ин ҷо шумо қайд кардед, як чизи оддӣ: дар чароғе ки сурх мегузарем, тасаввур кунед, ки дар он ҷо як ҳолати садамавӣ ба вуҷуд меояд, ҳам ҷомеа зарар мебинад, ҳам худи мо зарар мебинем ва ҳам ҳар як фарди ҷомеа зарар мебинад. Инҳо ба якдигар ҳамзамон, дар як вақт алоқамандӣ доранд ва аз ҳамдигар бояд фарқ гузошт. Бале, ин категорияҳо дар нуктае аз ҳам фарқ мекунанд, аммо дар маҷмӯъ якдигарро комил мекунанд, ба ҳам як пайванди занҷиравӣ доранд. Марҳамат. Фикр дорам, ки маърифати ҳуқуқӣ аз се унсур иборат аст, яъне ҳуқуқ эҷодкунӣ, ҳуқуқ таъминкунӣ ва ҳуқуқ татбиқнамоӣ. Ва агар ҳамаи инҳо дар як сатҳ қарор гирад, агар мо ба баланд бурдани маърифати ҳуқуқӣ дар ин ҷо шароит фароҳам оварда метавонем. Яъне гуфтани ҳастам, ки дар он ҳолате ки агар ки шахс тонад ҳуқуқҳои худро татбиқ карда тонад дар зиндагӣ. Ман ин суханро бар он гуфтам, ки дар аксар вақт, гирем, шаҳрвандони мо ба муроҷиат кардан Ё шояд ки шарм медоранд, ё шояд ки метарсанд. Ба куҷо барои муроҷиат кардан? Муроҷиат кардан барои гирем ҳал намудани ягон баҳс. Хулоса, масоили ҳуқуқӣ ба вуҷуд меоянд. Ба масъалаи ҳуқуқӣ. Яъне онҳо дар он ақида ҳастанд, ки муроҷиат кардан вақти зиёдро талаб мекунад, яъне даву дави зиёд дорад ва ғайра ва ҳоказо, ва аз қафои ҳамин намешавад. Онҳо фикр намекунанд, ки онҳо ки ҳамин корро накарданд, дар он вақти ҳуқуқи поймол гардид, ҳуқуқҳои дигар нафарҳо аз ин метавонад ки вайрон гардад. Яъне агар ки мо ҳуқуқи худро дуруст татбиқ намеем, агар ин ба он оварда мерасонад, ки ҳуқуқҳои дигар нафарҳо низ поймол намегардад. Барои ин, албатта, мавҷуд будани маърифати ҳуқуқӣ дар як инсон як вай асосӣ аст, шарти асосӣ аст. Бале, риояи қонун, албатта, масъулият ё ин ки маърифати ҳуқуқии тарафайнро тақозо мекунад. Чизе гуфтанед, марҳамат. Маърифати ҳуқуқӣ, мафҳуми фарҳанги ҳуқуқӣ, шуури ҳуқуқӣ, ахлоқро шарҳи возеҳона буд. Албатта, дуруст қайд кардан. Албатта, ин фаҳмиши ҳуқуқ аст, дарки ҳуқуқ аст, дигар дигар. Бевосита инро мо ҳуқуқшиносон мефаҳмем. Пас агар мо маърифати ҳуқуқиро ба ҷомеа расонида тавонем, дигар қишрҳои ҷомеа, дар ҷомеа қишрҳо бисёр ҳастанд, ба табақаҳои дигар агар мо расонида тавонем, мо бояд тавассути меъёрҳои ахлоқ аввал ба шуури онҳо ҷо кардан дар кор, ки ҳуқуқ чист, баъдан ба онҳо фаҳмидан дар кор, ки қонун чист. Қонун барои ҳама аст, қонун ба манфиати халқ қабул карда мешавад. Ин аз мисол аз низоми таърихи давлатдоримон медонем, давлати Сомониёну Сосониёну Ҳахоманишиён. Яъне Анушервони Одил ҳам дар давраи, масалан, шоҳ буданаш ба писараш тавсия мекунад, ки боғе бисоз ва мардумро ба он сафар барнамо, мардум гаштугузор кунанд, дар пайраҳаи он сангфарш намо. Мантиқаш аз чӣ иборат аст? Яъне мантиқаш аз он иборат аст, ки қонунҳоро ба манфиати мардум қабул намо, яъне ба манфиати мардум аст. Ҳамаи қонун барои мардум қабул карда, ба самъи мардум расонидан ин тавассути шуур аст, тавассути, яъне, маънавиёт аст, тавассути, масалан, суҳбат бо омма аст. Яъне вақте ки мо метавонем ба мардум маърифати ҳуқуқиро расонем, пеш аз он ки онҳо дарк кунанд, ки тозагӣ чист, фарҳанг чист, таърих чист, маданият чист, миллат чист, дар ин нуқта мо метавонем ба фарҳанги ҳуқуқӣ ё ин ки ба, масалан, маърифати ҳуқуқии давлатӣ омода бирасем. Ташаккури зиёд. Чун дар бораи муроҷиати шаҳрвандон ба мақомот суҳбат кардан инҷо гап рафт, яъне ҳамин бозгӯ мекунад, ки доштани маърифати ҳуқуқӣ ё доштан ва риоя кардани маърифати ҳуқуқӣ ҳамзамон ба он нафароне, ки дар ҳамин мақомот кор мекунанд, дар бораи даводав гуфтед, яъне ба онҳо низ тааллуқ дорад. Яъне пеш аз ҳама вақт қонундон, ҳуқуқ эҷодкун, онҳое ки масъули татбиқкунанда ҳастанд, субъект ҳастанд, ҳамон гуна ки изҳор шуд, субъект ҳастанд, бояд онҳо худашон дар аввал, дар нахуст ҳамин маърифати ҳуқуқро ба таври бармало риоя кунанд, иҷро кунанд, то ин ки дигарон, онҳое ки аз ин муҳит ё ин ки аз низоми қонунгузорӣ, аз фазои қонундонӣ, ҳуқуқдонӣ берун ҳастанд, онҳо худашон ибрат бигиранд. Дар чунин сурат дар муносибатҳои мо ҳамин маърифати ҳуқуқӣ доштани мо таҷассум мешавад. Марҳамат. Дар воқеъ дуруст ишора кардед. Вобаста ба унсурҳои таркибӣ ва ба кадом ҳолатҳо оварда расонидани эътироф кардан ё ин ки эълон кардани соли маърифати ҳуқуқӣ андешаҳои гуногун ва андешаҳои ҷолиби диққат ироа гардид. Ва вобаста ба оне ки маърифати ҳуқуқӣ дар рушди арзишҳои миллию фарҳангӣ, арҷ гузоштан ба гузаштагон ва таҳкими рукнҳои асосии давлатдории миллӣ нақши муҳим ва мубрам мебозад, зеро дар шароити ҷаҳонишавӣ ва зудтағйирёбандаи ҷаҳон ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, таъмини тартиботи ҳуқуқӣ, волояти қонун, адолати судӣ, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, таҳкими истиқлолияти давлатӣ, ваҳдати миллӣ мубрам арзёбӣ мегардад, албатта, дар асоси меъёрҳои конститутсионӣ. Лозим ба ёдоварист, ки соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардидани соли 2024 мубрам ва саривақтӣ аст. Ҳанӯз аз замони истиқлолият ба даст даровардан бо ташаббус ва дастгириҳои пайвастаи Пешвои Муаззами миллат зиёда аз 300 санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ қабул гардиданд, ки ин ҳам бошад, барои рушди давлатдории миллӣ ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон нақши калидӣ дорад. Шумо дар бораи тадбирҳои баланд бардоштани ҳамин маърифати ҳуқуқӣ суҳбат кардед ва чанд ҷумлае дар бораи мубрамияти масъала гап задед. Биёед, ҳамин мавзӯъро ҳамин гуна идома медиҳем, ки чӣ муҳимият буд, ки Пешвои миллат зарур донистанд, ки соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карда шавад? Ташаккури зиёд. Дар воқеъ, мубрамияти эълон гардани соли маърифати ҳуқуқӣ, таври Пешвои Муаззами миллат дар паёми солонаашон ба Маҷлиси Олии мамлакат иброз доштанд, дар шароити ҷаҳонишавӣ ва вусъат гирифтани ҷинояткории муташаккилӣ, аз нав тақсимкунии дунё ва силоҳнокии бо шиддат, ҷинояткории муташаккили фаромиллӣ дар намуди терроризму экстремизм, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, ҷинояткории муташаккил дар намуди киберҷиноятҳо барои таъмини амнияти миллии минтақа ва ҷаҳон таҳдидҳои бузург доранд. Аз ҳамин лиҳоз, бо дар назардошти ин омилҳои дар боло зикр гардида, давлату ҳукумати мамлакат барои эълон гардани соли маърифати ҳуқуқӣ тадбирҳои судманд ва саривақтиро андешиданд. Яъне дар ҳамин замина мо метавонем, ки кишвари соҳибистиқлоли худро, кишваре ки амнияту оромӣ дорад, кишваре ки фарҳанги сартосарӣ дорад, дар сатҳи баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон мо метавонем, ки ба ин ҷинояткории муташаккили фаромиллӣ истодагарӣ намоем, сарҳадоти давлати худ, амнияти худ, суботи худро дар шароити ҷаҳонишавӣ побарҷо нигаҳ дорем. Ташаккури зиёд. Яъне маърифати ҳуқуқӣ ба ҳар як узви ҷомеа вобаста аст. Дар сурате ки агар мо хоҳем, ки ҳамин ҷомеаи орому субот ҳифз гардад, парчами соҳиби истиқлолӣ ҳамеша парафшон бошад, муҳит ифлос набошад, мо ба ҳамдигар эҳтиром дошта бошем, яъне маърифати ҳуқуқӣ дар ҳамин сурат таҷассум мешавад. Хуб, ҳамаи он чизҳое ки гуфта шуд, дар муносибати ҳамарӯзаи мо во мехӯранд ҳамаи ин чизҳо. Марҳамат. Инчунин бисёр дуруст ҳам қайд кардан, як шарҳу возеҳи бисёр васеъ ҳам дар инҷа мушоҳида шуд. Дар ҳақиқат, мубрамияти соли маърифати ҳуқуқӣ эълон кардани соли 2024 дар он аст, ки дар ҳақиқат, яъне маърифати ҳуқуқӣ, чӣ хеле ки дар инҷа шумо қайд кардед, ин маънои агар аслиашро гирем, ба ҳамаи қишрҳои ҷомеа мо агар расонида тавонем, ки мубрамияту маънову мафҳуми ҳамин маърифати ҳуқуқӣ дар чӣ аст, яъне мо бояд ҳамин хел ифода кунем, баён кунем, ки яъне ки эҳтироми якдигарӣ аст, якдигарфаҳмӣ аст. Бале, аз масъалаҳои оддӣ агар шурӯъ аз масъалаҳои оддӣ агар шурӯъ кунем, агар мо таҳлил карда бороем, мақсадам аз маърифати диниам, аз маърифати ахлоқиам, аз маърифати ҳуқуқиам як чиз аст, яъне якдигарфаҳмӣ аст, эҳтироми якдигарӣ аст. Яъне ки бояд мо якдигарро эҳтиром кунем, якдигарро фаҳмем. Яъне ки боз мубрамияти бо забони ҳуқуқӣ гуфта гузарем, яъне ки мубрамияти маърифати ҳуқуқӣ эълон гаштани соли 2024 дар он аст, ки яъне ки аз мазмуну аз муҳтавои Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бармеояд, яъне ки дар он ҳама арзишҳое, ки барои инсоният, барои ҷомеаи, ташаккули ҷомеаи шаҳрвандӣ, барои ташаккули давлати ҳуқуқ, бунёд вобастагӣ дорад, дар мазмуну муҳтавои ҳамин Конститутсия дарҷ ёфтааст. Агар ки мо хоҳем, ки он арзишҳое, ки дар Конститутсия қайди худро ёфтаанд, иҷро шаванд, саривақтӣ иҷро шаванд, риоя шаванд, мо бояд маърифати ҳуқуқӣ баланд дошта бошем. Яъне ки маърифати ҳуқуқӣ ин, чӣ хеле ки дар инҷа қайд карданд, ин рафтор аст, кирдор аст. Яъне ки бо рафтори худ, бо кирдори худ мо муайян месозем, мо нишон медиҳем, ки маърифати ҳуқуқи мо дар кадом сатҳ қарор дорад. Қарор дорад, ки шуури ҷамъиятро, шуури аъзоёни ҷамъиятро, ҳама қишрҳои ҷомеаро, маърифати ҳуқуқиашро мо аввал бояд баланд бардорем, ки механизми дурусти иҷроиши қонунро ба роҳ монем. Вагарна он қонунҳое, ки қабул мешавад, ин ба қонунҳои гӯё ки дар рӯи коғаз мемонанд ва ин қонунҳо ба гӯем ки инкишофу ташаккули муносибатҳои ҷамъиятӣ, муносибатҳои иқтисодӣ, дигар дигар ягон таъсири мусбие расонида наметавонад. Агар маърифати ҳуқуқии мо коро набошад, дар амал татбиқ нашавад, он қонунҳо дар болои коғаз мемонанд. Агар мо хирад надошта бошем, агар мо шуур надошта бошем, агар мо дониш надошта бошем, ҳамаи он арзишҳое, ки мо барои пойдории онҳо талош мекунем, дар болои коғаз мемонанд, таҳкими онҳо, пойдории онҳо. Барои ҳамин, дар маҷмӯъ, ҳамон гуна ки боз ҳам бо ҳамон осори ниёгон рӯ меорем, чун мегӯянд, дониш андар дил чароғи равшан аст. Барои ҳама ин, чун фикри мо, ҷаҳонбини мо, мафкураи мо, андешаи мо равшан бошад, боз ҳам рӯ овардан дар кор ба дониш, ба китоб, ба махзани бузурги ҳамин тамаддун, ҳамин миллат. Марҳамат. Воқеан, баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби Пешвои Муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ибтикороти хоса Ироа гардида истодааст ва зимни ироаи ҳар як паёмашон Пешвои Муаззами миллат дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ибрози назар менамоянд. Ва мо шоҳиди он шуда истодаем, ки ҳар сол бо дар назардошти муҳим будани масъалаҳои давлатдорӣ Пешвои Муаззами миллат, масалан, солҳои муҳим эълон менамоянд. Масалан, соли ҷавонон эълон дар назардошти муҳимияти масъала, муҳимияти масъалаҳои сиёсати давлатдорӣ ва рӯзмарра, масалан, соли ҷавонон, соли оила, соли рушди саноат ва солҳое, ки воқеан барои пешрафти сиёсати давлатдории Ҷумҳурии Тоҷикистон аҳамияти муҳим доранд. Ва албатта, муҳимияти масъалаи эълон намудани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ пеш аз ҳама аз он сарчашма мегирад, ки Пешвои Муаззами миллат зимни ироаи паёмашон иброз намуданд, ки дар соли 2024 яке аз санадҳои муҳиме, ки дар эъмори давлати ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва соҳибихтиёри Тоҷикистон нақши муҳим гузоштааст, Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, 30-умин солгарди қабули ин санади олии ҳуқуқӣ таҷлил карда мешавад. Ва бо дар назардошти арҷгузорӣ ба ҳамин санади олии ҳуқуқӣ соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карда шуд. Ва воқеан, Пешвои миллат дар паёми худ иброз намуданд, ки барои ба вуҷуд овардани ҷомеаи адолатпарвар зарур аст, ки нақши калидӣ дорад, ки маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон боло бардошта шавад. Ва воқеан, мо итминони комил дорем, ки татбиқи ҳадафҳои дар доираи соли маърифати ҳуқуқӣ эълон намудани соли 2024 метавонад, ки барои боз ҳам баланд бардоштани фаҳмиши ҳуқуқӣ ва донишҳои ҳуқуқии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъсири мусбат расонад. Ва чӣ гунае ки устодои муҳтарам ба маврид таъкид намуданд, маърифати ҳуқуқӣ пеш аз ҳама аз донишҳои ҳуқуқии шаҳрвандон гувоҳӣ медиҳад. Яъне моҳияти асосии маърифати ҳуқуқӣ ин доштани донишҳои ҳуқуқии шаҳрвандон ва аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дарк намудани пеш аз ҳама ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои худ аст. Аз ҷиҳати меъёрҳои қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон як ҳолатро мо ҳамчун ҳуқуқшинос пешниҳод карда метавонем, ки ҳар як шаҳрванд пеш аз ҳама ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои субъективӣ дорад. Ва дар Кодекси мадании Ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар карда шудааст, ки ҳадди амалӣ намудани ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои субъективӣ, яъне ҳамаи шаҳрвандон, хурду бузург, чӣ шахсони воқеиву шахсони ҳуқуқӣ, онҳо бояд ҳангоми амалӣ кардани ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои субъективии худ доираи амалӣ намудани он ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳоро, яъне ҳадди онҳоро риоя намоянд. Аз ин хотир, бо мақсади боз ҳам маълумот ба даст овардан оид ба ин доираи ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои субъективӣ, фикр мекунам, ки татбиқи мақсадноки соли маърифати ҳуқуқӣ барои донишҳои ҳуқуқӣ таъсири мусбат мерасонад. Ва Пешвои Муаззами миллат дар суханрониҳои худ ба маврид таъкид карда буданд, ки василаи муҳими пешгирии содиршавии ҷиноятҳо, дигар ҳуқуқвайронкуниҳо ва пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои манфур дар замони ҳозира пеш аз ҳама баланд бардоштани донишҳои ҳуқуқӣ ва донишҳои сиёсии шаҳрвандон аст. Аз ин хотир, воқеан, ин ибтикори Пешвои Муаззами миллат барои ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон, хосатан барои ҷавонон, нақши муҳим мегузорад ва барои боз ҳам баланд бардоштани донишҳои ҳуқуқию сиёсии онҳо таъсири мусбат мерасонад. Ташаккур. Умуман сатҳи ҷинояткориро паст мекунад. Дуюм, ки барои ҷавонон бисёр муҳим аст. Биёед, дар ҳамин нукта ба ҷавонон таваҷҷӯҳ мекунем, муроҷиат мекунем, ки ҳамин мафҳум, яъне мафҳуми маърифати ҳуқуқӣ ё ин ки эълон гардидани соли маърифати ҳуқуқӣ, соли 2024, барои ҷавонон чӣ аҳамият дорад? Яъне ҷавонон дар ин хусус чӣ назар доранд, чун донишҷӯёне ҳастанд, ки дар ҳамин ришта дар факултети ҳуқуқшиносии Донишгоҳи миллӣ таҳсил мекунанд. Марҳамат. Ташаккури зиёд. Дар паёми имсолаи Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми масъалаҳои ҳаётии сиёсии ҷомеа мавриди баррасӣ қарор гирифт. Аз он ҷумла эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ барои ҷавонони ояндасози кишвар тамоми шароитҳо, аз он ҷумла дар ҳаёти ҳуқуқӣ тамоми шароитҳои мусоид фароҳам оварда шуд. Аз он ҷумла баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқӣ, фикр мекунам, аз оила сарчашма мегирад. Вақте ки аз маърифати ҳуқуқӣ Падару модар ки басавод дар падару модар басавод ҳастанд, фарзанди онҳо ба соҳиб маърифат, соҳиб илм ба воя мерасад. Ва гуфтанӣ ҳастам, ки ҷавонони ояндасози кишвар дар рушду нумӯи кишвар, аз он ҷумла дар соҳаи ҳуқуқию сиёсии кишвар саҳмгузор ҳастанд ва аз он ҷумла иштироки ҷавонон дар озмунҳои эълон гардида, аз он ҷумла озмуни «Фурӯғи субҳи донои китоб аст», «Тоҷикон оинаи таърих», «Илм фурӯғи маърифат» ва ғайраҳо хеле ба маврид аст. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ дар якчанд суханрониҳои худ махсусан диққати худро ба қишри ояндасози кишвар медиҳанд ва озмунҳое ки эълон гардид, боз маблағгузориҳо зиёд шуд, имкониятҳои васеъ фароҳам оварданд. Ин боз ҳам барои соҳибмаърифат гаштани ҷавонон, соҳиб илм гаштани ҷавонон имконияти хеле васеъ фароҳам меоварад. Ташаккури зиёд. Бале, воқеан дуруст аст, агар дар муҳити оила падару модар донишманд бошанд, маърифати ҳуқуқи фарзандон низ баланд аст. Аммо парадокс ин аст, ки баъзан оилаҳое ҳастанд, ки падару модарашон, калонсолони оила, донишҳои ҳирфаӣ, касбӣ надоранд, аммо фарзандони онҳо бисёр боназокат рафтор мекунанд, ҳам дар суханронӣ, ҳам дар равиш. Яъне бозам мегардем ба ҳамон масъала, ки маърифати ҳуқуқӣ ба ахлоқи табиии инсон, ба тинати инсон, ба фитрати инсон бисёр сахт марбут аст. Аз ин рӯ оилаҳое ки, масалан, донишҳои касбӣ надоранд, ҳамон гуна ки изҳор доштед, онҳо низ метавонанд, ки дар муҳити хона ҳамин маърифати ҳуқуқиро ташаккул диҳанд дар байни фарзандон бо рафторҳои намунавии худ. Телефон, масалан, вақти бисёрро дар телефон сарф кардан, бо бозиҳои ҳар гуна бозӣ машғул шудани фарзанд, вақте ки падару модар бетаваҷҷӯҳӣ мекунад, беназорат мегузорад, ҳамин нишон медиҳад, ки вай ҳарчанд дониши касбӣ надорад, аммо бетаваҷҷӯҳӣ нишон медиҳад, ки дар ояндаи фарзандаш падару модар таваҷҷӯҳ намекунад. Яъне шарт нест барои он ки мо бигӯем, ки фарзандам, писарам, бо телефон кам бозӣ кун, барои ин дониши мукаммал доштан дар кор нест. Аммо вақте ки ҳамин суханро мегӯем, ҳам ба ояндаи дурахшони фарзанди худамон замина мегузорем, ҳам имконият медиҳем, ки фарзанди мо аз бастагӣ ба бозиҳое ба ҳаёти ӯ таъсири манфӣ мерасонад, дилкандагӣ мекунад ва ба дигар корҳое, ки ҳам ба худи оила манфиатовар аст, ҳам ба ҷомеа манфиатовар аст, машғул мешавад. Яъне ки манзури ман ин аст, ки падару модар барои гуфтани ҳамин гап фақат масъулият доштан дар кор аст. Яъне масъулияти мо низ метавонад дар як вақт ба таҳрик оварандаи маърифати ҳуқуқии мо бошад. Аз масъулият, аз ахлоқ, аз фарҳанг ва бозам аз донишҳои мукаммал дар зинаҳои ниҳоӣ вобастагӣ дорад маърифати ҳуқуқии мо ва дар маҷмӯъ сатҳи маърифати ҳуқуқии мо. Боз касе чизе гуфтанӣ дорад? Як масъалаи дигарро бояд қайд кунем, ки заминаи ҳамин эълон гардидани ҳамин соли маърифати ҳуқуқ ба воситаи баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ, инчунин баланд бардоштани ахлоқи ҷомеа, муаррифӣ кардани фарҳанги тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ мебошад. Бале, ва чӣ хеле ки муҳтарам асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат дар паёми худ қайд карданд, як масъалаи мубраме, ки дар ҷомеа вуҷуд дорад, ин риояи тозагӣ, риояи ахлоқ мебошад, ки чӣ хеле ки шумо худатон қайд кардед, ҳоло вақте ки офтобпарастро мехӯранду партоби ҳамонро ба берун мепартоянд, ин аз ахлоқи паст, маданияти паст нишон медиҳад. Ва ба воситаи эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи ҷомеа, пешвои миллат иброз карданд, ки бояд ахлоқи ҷомеа баланд бардошта шавад ва тоҷикон дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ карда шаванд. Ва тоҷикон аз ҳамин даврони қадим бо ҷашнгирии Наврӯз ҳамчун як халқи тозакор, як халқи озода муаррифӣ карда мешавад. Ва аз ин рӯ пешвои миллат як ҳамин як заминаи эълон кардани соли 2024 соли маърифати ҳуқуқро ин баланд бардоштани маърифати ахлоқии онҳоро низ дар назар доштанд. Вақте ки як консепсия, як барномаи давлатӣ қабул мешавад, ки маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон баланд бардошта шавад, ба воситаи он мо дар ҷомеа мо ба ҷомеа мерасонем, ки ҳамин бо қонунгузорӣ манъ карда шудааст ва бо ахлоқи ҷомеаро бо ҳамин роҳ баланд мебардорем. Ташаккури зиёд. Дар масъалаи маърифати ҳуқуқӣ, албатта, санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ зиёд қабул шуданд аз ҷониби давлати ҳукумат. Мо метавонем консепсияи миллии тарбияро зикр кунем, дар хусуси Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд суҳбат кунем, дар бораи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон суҳбат кунем ё ин ки мисол биёрем инҳоро, бубинем, аз масъалаҳои кӯчак ба масъалаҳои бузург мерасем. Офтобпарастро мехӯранд, истифода мекунанд ва партоиро мепартоянд, муҳит ифлос мешавад. Гап сари тозагии экологӣ меравад, тозагии муҳит меравад. Ва имрӯз тозагии экологӣ, тозагии муҳит яке аз проблемаҳои, мушкилиҳои рақами як дар ҷомеаи ҷаҳон аст. Ва ин ҳам бошад, барои бартараф кардани ҳамин мушкилӣ, барои бартараф кардани ҳамин проблемаи сатҳи ҷаҳонӣ пешоҳанг Тоҷикистон дар шахси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст. Яъне ҳамаи ин масъалаҳо ба ҳам як пайванди занҷиравӣ доранд, ки воқеан аз мубрамият ва муҳимияти масъала дарак медиҳанд. Ин ки Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сатҳи ҷаҳонӣ ҳамчун асосгузори дипломатияи об эътироф шудааст, аз ҳамин гуна ташаббусҳои хиратмандона сарчашма мегирад ва ин қобили ситоиш, қобили эътирофи баланд аст. Вобаста ба паҳлӯҳои гуногуни маърифати ҳуқуқӣ гап задан, яке аз масъалаҳои асосии маърифати ҳуқуқӣ ин маърифати экологии шаҳрвандон мебошад, ки албатта маърифати экологии шаҳрвандон ё ки тартиби истифодабарии сарватҳои табиӣ, яъне оқилонаву самаранок истифода бурдан, албатта яке аз масъалаҳое мебошад, ки дар паёми ҳамасолаи президенти кишвар яке аз масъалаҳои меҳварӣ ва калидӣ мебошад. Дар паёми имсола якчанд пешниҳодҳо, якчанд чораҳое карданд, ки ҳам барои имрӯза ва ҳам барои ояндабинӣ, яъне ки барои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии экологии шаҳрвандон нақши муҳим мебозад. Яъне ки пешниҳод намудани, яъне ки ташаккули иқтисоди сабз, яъне рақамикунонии ҳифзи муҳити зист, инчунин ба ҳукумати кишвар, Кумитаи ҳифзи муҳити зист ва тамоми мақомотҳои давлатӣ муроҷиат карданд, ки барномаи махсус, яъне ки барномаи кабудизоркунӣ барои солҳои 2040 қабул карда шавад. Инчунин истифодаи оқилонаи самараноки обу замин ва дигар сарватҳои табиӣ, ки дар рушди иқтисодиёти мамлакат ва инчунин дар амалигардонӣ бисёр нуқтаҳои муҳиме, ки дар паёми президенти кишвар, яъне ки аз ҷумла дар соҳаи рушди сайёҳӣ, соҳибкорӣ, паст кардани камбизоатӣ, ғанӣ гардондани буҷети давлатӣ, инчунин таъмини амнияти озуқаворӣ ва дигар соҳаҳои муҳим нақши калидиро мебозад. Ҳамчунин президенти кишвар махсус қайд карданд, ки қайд карда ба тамоми аҳолӣ, яъне ки тамоми қишри ҷомеа муроҷиат намуданд, ки биёед Тоҷикистони биҳиштосоро ба гулистон табдил диҳем, яъне ки ободӣ, тозагиву озодагиро аз хонаву кошона сар карда то деҳоти дурдасти мамлакат вусъат диҳем, тамоми қаламрави мамлакатро сарсабзу хуррам гардонем ва ба тамоми ҷаҳониён нишон диҳем, ки мо дорои тамаддун ва тафаккури баланд мебошем. Ташаккур, зинда бошед, марҳамат. Паёми навбатии Пешвои миллат ба Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба рушди сайёҳӣ ва фаъолияти иқтисоди рақамӣ масъалагузорӣ шуд. Бояд қайд намоем, ки фаъолияти иқтисоди рақамӣ дар идоракунии давлатӣ фаъолияти навгонӣ мебошад, чунки аз идоракунии давлатӣ, яъне ки бозоргонӣ, институтҳои нав гузаштан ба иқтисоди рақамӣ ин як масъалаи навгонии идоракунӣ муҳим буда, барои амалӣ намудани, яъне ки рушди иқтисодиёти давлатӣ нақши калидӣ мебозад. Баъди қабул гардидани Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар идоракунии давлатӣ бисёр санадҳои меъёри ҳуқуқӣ қабул гардиданд, ки ҷиҳати маърифати ҳуқуқӣ то имрӯз бо муваффақият амалӣ гардида истодааст ва сармашқи хизматчиёни давлатӣ мебошад. Вале бояд мо қайд намоем, ки дар идоракунии давлатӣ бисёр санадҳои меъёри ҳуқуқӣ, барномаҳо қабул гардидаанд, ки барои рушди иқтисоди рақамӣ мусоидат мекунад. Хусусан соли 2021 консепсияи рушди иқтисоди рақамӣ қабул гардид. Дар ин замина консепсияи ҳуқуқӣ барои солҳои 2028 2030 ки қабул гардид. Ин аз он шаҳодат медиҳад, ки Санадҳои қабулгардида барои қабул гардидани санадҳои меъёри ҳуқуқӣ, қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин санадҳои зерқонуние, ки дар асоси он мутахассисини мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, мақомоти давлатӣ фаъолият мекунад, амалӣ карда мешавад. Ҳадафи дар паёми мазкур масъалагузорӣ намудани рушди сайёҳӣ ва амалӣ намудани барномаҳои, яъне ки сармоягузорие, ки аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда шудааст, хусусан то ин ҷониб аз соли 2018 то соли 2023 чор лоиҳаҳои сармоягузорӣ амалӣ гардида истодааст, ин фоли нек мебошад. Дар баробари ин, дар солҳои оянда аз ҷониби Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ташкилотҳои маблағгузории хурд қариб 300 миллион сомонӣ дар ин соҳа барои рушди сайёҳӣ амалӣ карда мешавад. Ин иқдоми Пешвои Муаззами миллат барои фароҳам овардани шароити мусоид барои сайёҳон дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Қабул гардидани Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сайёҳӣ яке аз санадҳои муҳим дар ин соҳа, яъне ки барои танзим намудан, шароит фароҳам овардан, ташкил намудани масъалаҳои иқтисодӣ ва муҳайё сохтан барои шаҳрвандони хориҷӣ мебошад. Хусусан дар паёми мазкур таҳлилҳои ҳамасола нишон медиҳад, ки дар соли 2023 зиёда аз 1 200 000 сайёҳи, яъне ки хориҷӣ, ба ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гардидааст, ки ин ҳам ба масъалаҳои иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳам барои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии онҳо, ҳам барои маълумот пайдо кардан аз ҷойҳои таърихии ҷуғрофии Ҷумҳурии Тоҷикистон мусоидат мекунад. Ташаккури зиёд. Чаро маърифати ҳуқуқӣ барои як роҳбалате, ки сайёҳро роҳнамоӣ мекунад, муҳим набошад? Ҷалби сайёҳ аз сатҳи маърифати ҳуқуқии роҳбалад сахт вобастагӣ дорад. Чаро маърифати ҳуқуқӣ барои як нафаре, ки нозири роҳ аст, рафтҳои нақлиётро ба танзим медорад, муҳим набошад бо ронанда дар муносибат? Чаро барои як нафаре, ки посбони боғ аст, муҳим набошад, нафаре, ки ба хато роҳ медиҳад, дар ҳошияи маърифати ҳуқуқӣ бо ӯ суҳбат накунад? Масалан, чаро маърифати ҳуқуқӣ барои нафаре, ки бо робитаҳои беруна ҳамкорӣ дорад ва соҳибкоронро барои сармоягузорӣ дар Тоҷикистон ҷалб мекунад ё ин ки ҳамкорӣ мекунад дар ин росто, чаро маърифати ҳуқуқӣ барои ин шахс муҳим набошад? Чаро маърифати ҳуқуқӣ барои шахсе муҳим набошад, ки дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ кор мекунад, дар муроҷиат бо шаҳрвандон? Ҳамаи ҳамин аз муҳимияти ҳамин пешниҳоди ё ин ки эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ, ки бевосита бо ташаббуси Пешвои миллат эълон гардидааст, дарак медиҳад. Хуб, мегузарем ба масъалаи сайёҳон суҳбат кардем, мегузарем ба он масъала, ки маърифати ҳуқуқӣ дар сатҳи байналмилалӣ чӣ манфиат дорад. Маърифати ҳуқуқӣ на фақат ба шаҳрвандон, на фақат ба қишри, масалан, яъне ки ба ҳама қишрҳои ҷомеа алоқамандӣ дорад, аз ҷумла махсусан, чӣ ки шумо қайд кардем, ба хизматчиёни давлатӣ. Агар хизматчиёни давлатӣ он талаботҳои қонунро, адл, адолатро, аз рӯи он ҳақиқатро, аз рӯи талаботҳои қонун агар риоя кунанд, иҷро кунанд, яъне ки боз эҳтиром рафтор кунанд, эҳтироми шаҳрвандон нисбат ба қонун, нисбат ба давлат боз зиёд мешавад. Яъне ки яке аз мубраҳимияти ҳамин масъала аз байн бурдани ҳамин нигилизми ҳуқуқӣ аст. Ва дигар масъала, яъне ки дар Конститутсия омадааст, ки надонистани қонун шахсро аз ҷавобгарӣ озод намекунад. Барои ҳамин ки мо ҳамамон дар назди қонун ҷавобгар нашавем, ба ҳамин хотир мо бояд чӣ? Маърифати ҳуқуқӣ баланд дошта бошем. Ҳамин, яъне ки унсурҳое ҳаст, омилҳое ҳаст, ки барои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ бисёр як аҳамияти ҷиддӣ дорад. Раҳмат. Нигилизми ҳуқуқӣ ин дидаву дониста рад кардани меъёри қонун аст. Он меъёри қонун, ки мушаххас мақомоти қонунбарор қабул кардааст ва шахс медонад, ки ин қонун амал мекунад, ва дидаву дониста рад кардани қонун, иҷро накардани меъёри қонун, ин нигилизми ҳуқуқ аст. Чунки ки дар аввал мисол овардед шумо, ки чароғе ки роҳро гузаштан, масалан, аз меъёрҳои ахлоқ вобастагӣ дорад, пас дар ҳуқуқ низ муқаррар шудааст ҳамин гуна, яъне рад кардани меъёри қонун ин нигилизми ҳуқуқ аст, яъне ба маърифати ҳуқуқии инсон вобастагӣ. Сахт марбут аст. Инфантилизми ҳуқуқӣ бошад, ин надониста рад кардани қонун аст. Яъне субъектоне ҳастанд, ки аз меъёри мафҳуми қонун дарак надоранд, яъне онҳо қонун агар донанд, шояд ки рад накунанд. Оқибати ҳуқуқии вайрон шудани меъёр агар донанд, шояд онҳо аз ҳамин меъёр, аз иҷроиши ҳамин меъёр даст накашанд, яъне риоя намоянд. Яъне ду мафҳуме аст, ки дар ин ҷо устод иброз карданд. Ман фикр мекунам, барои тафаккури ҳар як фарди ҷомеа бисёр зарур аст, яъне ҳам нигилизми ҳуқуқӣ, ҳам инфантилизми ҳуқуқӣ. Тавре ки таҷриба нишон медиҳад, мо имрӯз санадҳои зиёди меъёри ҳуқуқӣ қабул кардем. Бисёри вақт на ҳамаи онҳоро шаҳрвандон дарк мекунанд, медонанд, яъне ки чӣ ҳуқуқу ӯҳдадорӣ доранд. Яъне ки дар бисёр ҳолатҳо ҳуқуқвайронкунӣ дар сурате роҳ медиҳад, ки вай намедонад, яъне ки проблема, яъне ки ба мушкилӣ дучор мешавад, баъд мефаҳмад, ки ман талаботи қонунгузор. Вақте ки мо дар таҷриба ду қонуни миллӣ қабул кардем, яъне Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим ва Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълими фарзанд, яъне ки фаҳмондадиҳӣ бо тамоми қишрҳои ҷомеа гузаронида шуд. Аллакай аксарияти ҷомеа дар бораи меъёрҳо, яъне ки дар бораи талаботҳои ин қонун маълумот доранд. Бисёри вақт, яъне ки барои вайрон накардани он худдорӣ мекарданд. Вобаста бо гуфтем ба на ин ки маърифати ҳуқуқӣ ба шаҳрвандон, балки ба мақомоти давлатӣ, президенти кишварам дар як вохӯрӣ бо кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, яъне ки махсус қайд карданд, ки мақсади мо, яъне ки ҷазо додан, яъне ба маҳбас кашидан нест. Мақсади мо пеш аз ҳама тарбия кардани шаҳрвандон дар рӯҳияи риояи конститутсия ва қонунҳо мебошад. Шумо дуруст қайд кардед. Яке аз масъалаое, ки дар паёми имсолаи Пешвои муаззами миллат ба мардуми Тоҷикистон иброз гардид, яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлат ин сиёсати хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Ҳамасола дар паём ин масъала махсусан қайд мегардад. Бевосита Пешвои муаззами миллат яке аз масъалаое, ки дар паём ин нуктаро қайд карданд, ин ташаббусҳои байналмилалии Пешвои муаззами миллат дар сатҳи ҷаҳонӣ буд. Мо мебинем, ки шурӯъ аз соли 1999 Пешвои миллат ба ҷаҳониён норасогии об ва камбудии онро минбаъд низ пешниҳод намуда буд. Соли 2003 соли оби тоза, соли 2005, 2015 даҳсолаи байналмилалии об барои ҳаёт, соли 2018, соли 2028 даҳсолаи байналмилалии об барои рушди устувор, соли 2025 соли ҳифзи пиряхҳо. Яъне бинед, ин ташаббусҳое ҳастанд, ки бевосита Тоҷикистон тавонист ба ҷаҳониён нишон диҳад, ки Пешвои муаззами миллат, яъне тавонистанд, ки Тоҷикистонро ҳамчун як субъекти фаъол дар ҳифзи амнияти ҷаҳонӣ, на танҳо дар ҳифзи амнияти давлати миллати Тоҷикистон, балки дар минтақа, махсусан Афғонистонро даҳо бор таъкид карда буданд. Ҳамзамон пешгирии терроризм, экстремизм, хариду фурӯши ғайриқонунии силоҳ, маводи нашъаовар, ҷиноятҳои трансмиллӣ ва ғайру ҳоказоро даҳо маротиба. Ҳамзамон дар Тоҷикистон як қатор конференсияҳои сатҳи байналмилалӣ оид ба пешгирии терроризм, экстремизм, дигар масъалаҳои муҳими байналмилалӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. Боиси ифтихор аст, ки санаи 24, 25 марти соли 2023 дар маҷмаи 77-уми Созмони Милали Муттаҳид бо ибтикори Пешвои муаззами миллат соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо соли 2025 эълон гардид ва ҳамзамон хазинаи ҳифзи пиряхҳо муаррифӣ гардид ва ҳамзамон рӯзи 21-уми март рӯзи ҳифзи пиряхҳо дар ҷаҳон эълон гардид. Ин як ташаббуси байналмилалии Пешвои муаззами миллат аст. Дигар паҳлӯи он ин сиёсати дарҳои бози Ҷумҳурии Тоҷикистон, сиёсати дарҳои кушод аст. Маърифати ҳуқуқӣ на танҳо дар дохили давлат, балки дар хориҷ низ аҳамияти муҳим дорад. Шумо дар аввал қайд кардед, ки барои роҳбаладӣ намудани сайёҳон бояд ҳар як роҳбалад маърифати ҳуқуқӣ дошта бошад. Пас дар хориҷа низ ҳар як шахсе, ки барандаи сиёсати хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон аст, чӣ дар дохили Ҷумҳурии Тоҷикистон амал мекунад, корманди Вазорати корҳои хориҷа аст, корманди, масалан, Кумитаи сайёҳӣ аст ё ин ки намояндаи доимии Тоҷикистон дар созмонҳои дипломатӣ амал мекунад, бояд он аз меъёрҳои ахлоқии дипломатӣ дуруст дарк карда тавонад. Ва меъёри ахлоқии дипломатиро дарк кардан, яъне қоидаҳои муомилоти дипломатӣ мегӯянд, тавассути нишон додани фарҳанги миллии тоҷикӣ, яъне фарҳанге, ки Пешвои муаззами миллати мо дорад, фарҳанги сулҳовар, фарҳанги, масалан, ташаббускор, фарҳанги дипломатияи превентивӣ мегӯянд дар истилоҳи дипломатия, яъне бо роҳи осоишта ҳал кардани баҳсҳо, бо виҷдонона иҷро кардани ӯҳдадориҳои байналмилалиро ҳамчун як маърифати ҳуқуқии байналмилалӣ номгузорӣ кардан мумкин аст. Ташаккури зиёд. Дар хусуси рафторҳои дипломатӣ суҳбат кардед. Як олими англис, ҳам дипломат аст худаш, Эрнест Сато, мегӯяд, ки дипломатия Ин истифодаи хирад ва одоби муошират дар рафторҳои дипломатӣ дар байни муносибатҳои расмии байни давлатҳои соҳибистиқлол мебошад. Яъне дар муносибатҳои ҳуқуқии мо низ хирад, дониш, маърифат, ахлоқ бисёр нақши муҳим дорад. Яке аз масъалаҳои маърифати ҳуқуқии байналмилалӣ ин иштироки расмии намояндагии давлатҳо дар конференсия ва созмонҳои байналмилалӣ ва бо нишон додани ахлоқи байналмилалӣ аст. Ахлоқ, агар мо ба муносибатҳои ҷамъиятӣ назар кунем, ҳаст қоидаҳои муомилоти ҷамъиятӣ, ҳаст қоидаҳои муомилоти байналмилалӣ. Пас муомилоти байналмилалӣ он муомилотеро дар назар дорад, ин иҷрои ӯҳдадориҳои байналмилалӣ аст бо виҷдонона, яъне тавассути сулҳомез, амниятпазир ва тавассути дастаҷамъона, бо рӯи рафиқона. Бале, охирон нуқтаи он ин анам сиёсати дарҳои кушоди пешвои муаззами миллатро гувоҳӣ медиҳад. Ташаккури зиёд. Як нафар дар як маврид воқеан метавонад, ки як давлатро берун аз кишвар ё дар хориҷа муаррифӣ кунад. Вақте ки як намояндаи Тоҷикистон дар ини он конференсия баромад мекунад, умуман дар дилхоҳ чорабинӣ баромад мекунад, вай бо рафтори худ, бо ҳарфи худ, бо сухани худ, бо андешаҳое ки матраҳ мекунад, давлатро, ҷомеаро, тамаддуни як миллатро муаррифӣ мекунад. Аз ин рӯ барои намояндаи дипломатӣ низ доштани маърифати ҳуқуқӣ ва риояи он ҳатмист. Хуб, дар хусуси пешгирӣ аз сатҳи ҷинояткорӣ сухан рафт, ки маърифати ҳуқуқӣ дар ин самт бисёр нақши муҳим дорад. Марҳамат. Албатта, дар паёми мисолаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз таҳдидҳое, ки дар он ҷо қайд гардид, ин таҳдиди терроризм ва экстремизм аст. Ва вобаста ба ин ки имсол, соли 2024, соли маърифати ҳуқуқӣ эълон ки гардид ва дар тақвияти суханҳое, ки дар ин ҷо гуфта шуд, ман онро мехостам қайд кунам, ки Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, ки яке аз гирем яке аз субъектҳои фаъол аст дар самти баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқӣ. Дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон барномаи мушаххас ташкил кардем, барнома оид ба амалӣ намудани стратегияи давлатӣ дар бораи муқовимат ба экстремизм ва терроризм дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 21-25, ки дар он зина ба зина дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, хуб, чорабиниҳои зиёд оид ба фаҳмонидани ҳуқуқ, фаҳмонидани қонун, фаҳмонидани умуман роҳҳои пешгирии терроризм ва экстремизм ба донишҷӯён роҳандозӣ карда шудааст. Ба ғайр аз ин, дар факултети ҳуқуқшиносии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон таи 7 сол аст, ки курси махсус, яъне фанни ихтисосӣ бо номи муқовимат ба терроризм ва экстремизм барои донишҷӯён гузаронида шуда истодааст, ки дар он ҷо донишҷӯён ҳама донишҳои муайянро оид ба умуман системаи қонунгузорӣ, ки дар он муқовимат ба терроризм ва экстремизм таҷассум гардидааст, системаи ҳам дохили давлатӣ, ҳам байналмилалӣ, роҳҳои пешгирӣ аз содиршавии терроризм ва экстремизм, умуман сабабҳои содиршавии терроризм ва экстремизм, мафҳумҳои терроризм ва экстремизм ва ҳама он тарафҳое, ки вобаста ба муқовимат ба ин ду ҷиноят аст, терроризм ва экстремизм, дар он ҷо донишҳо муайян мегиранд, ки ин бевосита, фикр дорам, маърифати ҳуқуқи онҳоро баланд мекунад, то ки онҳо дар оянда ба дигарҳо низ чунин донишҳоро бедареғ нисор кунанд. Албатта. Таълим диҳанд. Марҳамат. Соли маърифати ҳуқуқӣ эълон шудан аз ҳадафҳои худ орӣ нест ва баҳри амалӣ намудани ҳадафҳои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон бояд корҳои муайян дар ҷомеаи соҳибистиқлоли Ҷумҳурии Тоҷикистон рӯи даст гирифта шаванд. Ва чӣ гунае ки устоди муҳтарам ба маврид таъкид карданд, дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон баҳри баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии омӯзгорону кормандону донишҷӯён нақша, чорабиниҳои махсус омода карда шудааст. Ва чӣ гунае ки мо иттилоъ дорем, дар пояи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон имрӯз клиникаи ҳуқуқӣ фаъолият мекунад. Дар пояи факултети ҳуқуқшиносии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон клиникаи ҳуқуқӣ ва дар пояи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон студияи таълимии телевизиони Донишгоҳи миллии Тоҷикистон созмон дода шудааст, ки имрӯз бо ибтикори ректори Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар пояи ин студия барномаи доимоамалкунандаи маърифати ҳуқуқӣ эҳё карда шуд. Ки бо ҷалби ҳуқуқшиносони варзидаи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, ки масъули пешбарандаи барномаи вижаи доимо амалкунанда бевосита факултети ҳуқуқшиносии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва мақсад аз эҳёи барномаи махсусгардондашуда ба татбиқи ҳадафҳои соли маърифати ҳуқуқӣ равона шудааст. Ва бо ин иқдом мо метавонем, ки дар баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолии Тоҷикистон бо ташкили ҳаминчунин суҳбату вохӯриҳои вижа таъсири мусбат расонем. Ва гузашта аз он, бояд тамоми ниҳодҳои давлатию ҷамъиятӣ барои татбиқи ҳадафҳои соли маърифати ҳуқуқӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ибтикороти хоса, яъне роҳҳои баланд бардоштанро татбиқ намоянд, махсусан баргузор намудани нишастҳои илмию амалию назариявӣ ва махсусан суҳбату вохӯриҳо бо ҷалби он ҳуқуқшиносоне, ки воқеан дар баланд бардоштани фарҳанги ҳуқуқӣ ва маърифати ҳуқуқии аҳолӣ нақши муҳим гузошта метавонанд, бояд рӯи даст гирифта шавад. Аз ин хотир имрӯз як маълумотро бояд ёдовар шуд, ки шабакаи умумиҷаҳонии интернет як роҳе ба ҳисоб меравад, ки тамоми имконияте ба ҳисоб меравад, ки метавонад дар баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ нақши муҳим гузорад. Ва бояд тавассути фаъол гардонидани шабакаҳои иҷтимоӣ, махсусан имрӯз шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон аз шабакаҳои иҷтимоӣ васеъ истифода мебаранд ва пӯшида нест, ки ҳатто ҷавонон вақти зиёди худро дар шабакаҳои иҷтимоӣ сипарӣ мекунанд, ва бояд барномаҳои талқин ё ин ки ташвиқи падидаҳои ҳуқуқӣ, маърифати ҳуқуқӣ дар ин шабакаи умумиҷаҳонии интернет зиёд роҳандозӣ карда шавад. Ва ин метавонад, ки то андозае дар татбиқи ҳадафҳои соли маърифати ҳуқуқӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон нақши муассири худро гузорад. Ташаккури зиёд. Итминон аст, ки бо баланд бардоштан ё ки баланд гардидани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, эҳтиром ва риоя ба Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба санадҳои меъёрии ҳуқуқии ҷорӣ ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқии байналмилалӣ, ки Тоҷикистон онҳоро эътироф кардааст ва қисми таркибии қонунгузории ҷумҳуриро ташкил медиҳанд, дар чунин сурат мо ба ҳадафҳои ниҳоӣ мерасем. Яъне дар ҳамин замина мақсади ниҳоӣ, ки саодати инсоният аст, ба ҳамин мақсад мерасем. Ва дар ин ҷо, бинандагони гиромӣ, барномаи навбатӣ «Дар мавзӯи рӯз» бо иштироки омӯзгорон ва донишҷӯёни факултети ҳуқуқшиносии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, бахшида ба соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардидан, ба поён мерасад. Барномаҳои дигари Телевизиони Тоҷикистон идома доранд.